ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Мутмаинам ки сарбаланду хонабуд ҳастед. дӯстон, имрӯз 3 январи соли 2026 бовар кунед, агар бениҳоят наҳори хуб. Ина дӯстон, як соли дига ҳам гузашт. Як соли умрмон ҳам гузашта. Худои суша ба хубӣ боша ай тарафшам. Хуб, дар наҳори имрӯза чӣ ҳаст бародарҷоно? Мошинҳо Opel Astra F ҳаст, Astra H ҳаст, ана BMW 3 Series, 5 Series. Хулоси гап, наҳор бениҳоят олӣ. Агар ки маъқултон шавад, лайк ва обуна шудана фаромӯш намекунед. Инак мегзарем дӯстон ба эълони аввалмон. Эълони якмон чӣ аст? Astra F ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад, рангаш сиёҳ дӯстон, тарафи зарафшонда, ира фаромӯш накунед бародарҷоно. Газ ва бензин аст, мотори 1.6, коробка бошад механика. 40,000 сомонӣ айни ҳол нарх гуфта истодан. Боз ҳатман аз номи канали ман бардоро занг бизанед аз Авто ТВ. Муомилаи хуб мекунем, мега камон боз. Рақамҳои 976 91 62 91. Дар рақамҳои дастӣ метавонед ки дӯстон шумо занг бизанед. ду дари пеш электропакет кардаги боз люк дорад. Ана як соли дигар танировка кардаги. Ягон ҷош бардори азиз хеле хирошидагӣ, пусидагӣ, чашкош ҳам созай. Хуб, аз шумо мондааста як устора гирифтана, рафтан ба Душанбе дар тарафи Зарафшон аст дӯстон. Ваҷдане кунед, маъқултон шавад, ҷошта харидорӣ кунед. Дуюмин эълон мегзарем дӯстон. Mercedes-Benz ки соли 2003 автомобил. Мотори сечка загар усия аз ахири ҳамин соли автомобил сон шуда ки ака мотори мишам аз ман намедонам боша. Ана бензини газай, гази рашонам загар. Ина мараман салон шахтон мегирем. Коробка автомат плюс робита мешавад. Рақамҳои 907 74 14 24 дӯстон. худи ҳозир агар харидор бошед маромад. Ва шахсоне ки аз номи канали мо мераванд, муомилаи худ карда мешавад. Ига фаромӯш накунед. Мотор аз худ надора, утилизатсияш ҳастай. Коробка ходовой ҳамаш ништягай. Бардоро қайтон усто барен. Мисол агар нафаҳмед шумо мошина, ягон усто барена, як ваҷдане кунед исуса. Таби дил бошад, маъқул, яъне ки баҷон бошад бардоро, ака қабул кунед. Марамад любителои Mercedes 50,000 сомонӣ нарх кардан ҳамин автомобила. Сеюмин эълон мегзарем дӯстон. Любителои Astra H, касе ки Astra H аз мебинад, марҳамат 2008 сол. Ҳамин рақамҳое ки бардор азиз 507 00 44 76 айни ҳол дида истодаен. ғайр аз ин боз як тайгар Astra H аста бардор ки баъди ҳамин эълон ай. Дар Хуҷанд аст, ира солиш 2008 ай. 62000. Бензин нест, газам нест бардоро, дизел ай. Саларка қати меравад автомобило. Мотори ягна. Коробка бошад механика, чорни свет. Ҳамин автомобиле ки свети сиё бошад дӯстон, ана як та танировка кунед бениҳоят зебо мешавад. Дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Ягон проблемаш нест мақсад. Мошина аз наздик биё, сар як пиёла чой мешнем, суҳбат мекунем мегакам. Хуб, харидорҳо дӯстон марамат кунед. Чорум эълон боз ҳамин гуна ҳамин модела, наки камтар дига хелай бардоро. Astra H ира солиш 2006 ай. Вай 8 буд, ин боша 6. Ин ҳам дар Хуҷанд, нархи ин ҳам 62500 сомонӣ. Рангаш дигар неки. Ин ҳам дизел, мотори ин ҳам ягна механика аст коробка. 507 00 44 76 занг бизанед дӯстон. Аммо ки автомобил як даст гаштагай, мақсад ам вагон баъди гирифтан як даст гаштагай. Хуб, ягон ҷош мақсад кор надорад. Мошин мешини фақат ҳай мекунӣ. Хуб, кондитсионер печкашам кор мекунад, сирош намаблағ дар кор мега, аз ҳамин сабаб мақсад савдош мекунад. дӯстон, бо аз Astra H иш бошад айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. И автомобил 53000 сомонӣ нарх, танҳо бензин аст. Мотори 1.6 оддӣ.
ана ин намуд астраашо дӯстон хай созай камрасхо дастана рангошонам зебо. хулас 53000 сомонӣ 2010 соли 2010 механика коробка рақамҳои мегафон дастӣ ватсап яка 970 15 31 15 маромад занг бизанед. ҳолаташ хубай мега камон бин мошинаи наздик бинем барбаро касе ки харидор нест хоҳишманде мега илоҷ боша мақсад зангон назананд. шашумин эълон мегзарем дӯстон. занг назананд ба о сабабе ки ҳамин бардорон дар ҳақиқат ҳамихели сумара айни ҳол надорананд, просто так занг мезананд. барои ҳамин гуфтам ки беҳуда занг назанем. агар харидори ҳақиқӣ бошед масъала зуртон бараса ҳатман ҳамин мошинае ки мондагиям ҳатман занг бизанем бардорон. солаш 97 дар душанбе аз тарафи имрӯза 48000 сомонӣ нарх 97 сола. ӯ акамон дар эълони аввал буд 96 40000 гуфтесам. ин 97 бинен як сол нарха пашти 10000 сомон хезондагӣ. бензин 1.6 механика рақамҳои 017 53 55 56 беҳад ҳолати хубда қарор бурад. 4 чашкаш заводское 4 баллони дига нав. ҳафтумин эълон Toyota Camry. Любителои Camry агар 2005 оценид кунед бози бохтар дай дар Қурғонтепа, яъне 2005 сол аст. мотор бошад 2.4 каме мотор калонтар, бензини холӣ. агар ки бардоро ҳамин бензин дар хидмат арзон бошад, мо шумо бардоро объёми мошина нигоҳ карда намешинем. ана дар бохтар 57000 рақамҳои 981 21 60 60 занг бизанад када. мотор коробка 100% утилизатсия дорад. салонш тоза 4 дар бошад, электропакет, кондитсионершам бародараҷоно кор мекунад, пешкашам 100% кор мекунад. ҳаштум эълон Toyota Crista дӯстон. Toyota Crista айни ҳол дар ноҳияи Конибодом қарор дорад. 1997 солаш. бинен ака. Toyota Crista дӯстон 35000 нарх, бензини холӣ, мотор бошад 2.5 каме калонтар, автомат коробка. ва рақамҳои 927 55 84 06 занг занед дӯстон. ҳолатш бениҳоят зебо. кузов мақсад ягон ҷои ҳамин мошин кор надорад. коробкашам соз, ходовойшам 100%, бензини холӣ аст, коробка бошад автомат аст дӯстон. салонш тоза хушвакда мақсад. датчик бошад 1 грамм пропуска намекунад. хуб 4 дар бошад, электропакет. дига читон мефора бардоро. эълони нӯҳум мегзарем. любителои Camry ки соли 2005 ҷай ана боварӣ дорем ки 48000 дата бародарҷон соҳиби Camry мешавед бо 2005. бензини газ 2.4 мотор, не ки коробкаи механикаиро фаромӯш накунед. агар ки буд татуон намин номероро дестем бардоро, шояд ки ба ҳамин рақамҳо буд 75 рақамҳои 3 4 2 83 нусон муроҷиат карда метавонед. айни ҳол сроочнаи бада мега. ҳолатш хуб, утилизатсия дорад. шахсоне ки харидор бошед марҳамат, касоне ки намехарад хоҳишмандем занг назананд. кондитсионерш кор мекунад. даҳумин эълон Чорная Пантера мегаку бардоро. бабри сиёҳ 5 серияси имрӯза BMW 2001 сол дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорад. 48500 сомонӣ, танҳо бензин. бовар ки агар ин мошина пешаи шиштан мегӯяд якам мумкина бишинем. сабаб ҳамин ки дӯстон бениҳоят ҳолатш хуб. мотор бошад 2.5 автомат коробка. рақамҳои тисел дастӣ WhatsApp 1937 40 70. ҳолатш бениҳоят зебо мега. моторш 100% гарантия, коробка бошад 100%, техпаспорт 1 сола, тонировка бошад 1 моҳи дига мондагай, задни камера, монитор, 4 баллони нав, ходои 100%. салон боша кожаи салон. аз шумо як занг задана халос дӯстон. рақамҳоро гуфта гузаштам. агар харидор бошед занг бизанед. ана акнун
Элони 11 чӣ аст? Хоҳишмандам бардорҷонон, лайкаро фаромӯш накунед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. BMW 5 серияси дигармон ки солаш 1997 аст, дар шаҳри Хуҷанд айни ҳол қарор дорад. 37000 сомонӣ 97 сол BMW. Бензини газ. Мотор бошад ровна 2 литр, яъне механик аст дӯстон коробкаи ин. Ва рақамҳои 938 90 00 99 занг бизанед. Салон дем бардоро. Умуман мақсад гап нест. ҳолат бениҳоят зебо. ҳолати хуб дар қарор дорад, утилизатсия дорад, техпаспорт дорад, тонировка то моҳи феврал, яъне ки 1 моҳи дигар мондааст барои документаша тонировка. хоҳишмандам лайкаи исми худтон фаромӯш накунед дӯстон. Анам хеле мошина бошад ё ки акатон дудартон каси боша набоша, хоҳад ки мошинашро савдо кунад дар канали мо, ба ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда бардоро метавонед ки муроҷиат кунед. WhatsApp, имо, дастӣ, Telegram ҳамаш ҳастанд. ба шумо дӯстон ташаккур ки то ҳамин бо ман будед, навора қадр кардем. Ман аз ин миннатдор. То наврҳои оянда худтонро эҳтиёт кунед бардорҷонова. Паноҳтон ба Худо.